салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. Ҳама вақт дар бари мо ҳастед, дар бари мардуми ниёзманд. Худо аз шумо розӣ боша. Дӯстон, мо қарор дорем дар строительный рынок, яъне дар 41 километри МКАД қарор дорем. бародари мо ҳаминҷа мақсад асбобҳои рӯзгор, ай бигем саршувак, ванаву унитаз, ай ҳамаи чиз саркарагӣ, тамоми чиза дора. ҳозир иншоалло медурем, нишонашо метем. бародари худмон мусалмоне, аммо мақсад продавесаш аз миллати урусай. хоҳиш мекунем вақте занг мезанем, одоби мусалмония, яъне ки тоҷик будана ё кадми узбек занг мезана, риоя кунем. ба ҳамн хотир дӯстон, ман ҳозир рақамошо мемонам, нишон метем чӣ доранд, чӣ надоранд. яъне ки дастбас хубишо ҳам ки ҳозир тамоми ҳамин Россияра узбек, тоҷик, қирғиз ҳамаи мусалмон гирифтагиа. ҳамин вана чизе ки боша, яъне качествош хуб. хеле бародаримо бисёр дора, аммо ин магазин ман таърифш накунам. рақамошон дар рӯи экран полностью ин сантехника ҳамаи магазин. бигем магазинаш A19/45. хулоса аз ин дӯстони меҳрубон ки ман мемонам, занг бизанед, доставка ба тамоми шаҳр ба воситаи почта рой мекунам, ба здек рой мекунам. хулоса чизотонро рой мекунам. полностью медрои тамошо мекунем. худо нигаҳдор. рафтем бародар.